Muhammad Naimov, 145, 145. салому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи таҷ ММА қарор доред. худи ҳозир маросими рӯ барои Мухаммад Наимов бо Андрес Понсе хубу хотирмон гузашт. дар видеоролики оянда аз куҷо тамошо кардани ин турнирро пешкаши шумо мегардонем. ба шабакаи мо обуна шудан, лайку зангулачара шатақати задана фаромӯш накунед. марҳамат, маросими рӯ бароро худтон тамошо кунед. Let's go! Muhammad Naimov, 145, 145. Let's go, Muhammad. All right. Thank you, guys.